Агар дар дарси физика иштирок карда бошед, мумкин дар ёдатон бошад, ки бузургиҳои физикӣ гуфтани гап ҳаст. Пас бузургиҳои физикӣ чӣ аст? Ин ягон хурданияй, тамошокунияй ё як чизи бефоида? Бузургиҳои физикӣ гуфта, он чизҳое ҳастанд, ки бо ягон тарзу усул чен карданашон мумкин аст, ки худи дарозӣ, вақт, ҳарорат, масса, қувва, ҳаҷм, энергия, қувва, рӯшноӣ ва ғайра ва ғайра ва ғайра бузургиҳои физикӣ ҳастанд. Агар мисол орем, дарозиро бо рулетка ё ба тоҷикӣ лентаи ченкунӣ чен карда мешавад. Метр, сантиметр, километр ё гуфти як хел одамо қадами ма хадаш ҷадвалай. Ба қадамзанию ваҷабкунӣ ҳисоб кунед. Массаро бошад бо тарозу грамм, килограмм, тонна, фунт, центнер, стоун ё ба воҳидҳои хитоӣ си, хав, лянт, зин, дан. ҳароратро бошад бо градусник, селсия, фаренгейт, келвин, реомёр, дидел ва ғайра чен карда мешавад. Барои осон кардани ченкунӣ системаи байналмилалии воҳидҳои физикӣ сиро таъсис додаанд, ки дар ҳамаи рӯи замин барои якдигарфаҳмӣ бо як воҳид чен кунанд. Мисол, дар Тоҷикистон 1 километр бошад, дар Россиям ҳамун 1 километрай, дар Ӯзбекистонам, дар Туркиям. Боз дар система воҳидҳои карранокӣ аст. Мисол, агар барои ягон ҳисобот 1 миллион навистанӣ бошӣ, миллион нею 10 дар дараҷаи 6 ҳам дуруст аст. Савол: барои чӣ миллион 10 дар дараҷаи 6 мешавад? Агар мо рақами 10-ро 6 маротиба бо худаш зарб занем, миллион мешавад. Ё ин ки миллион 6 то 0 дорад ку? Просто 10 дар дараҷаи 6. 1 миллиард бошад 9 то 0 дорад. 10 дар дараҷаи 9. Ё ба интернет агар фаҳмед, 1 килобайт 10 дар дараҷаи 3, 1 мегабайт 10 дар дараҷаи 6, 1 гигабайт 10 дар дараҷаи 9 мешавад.